ҷалби чандин ширкатҳои сохтмонӣ барои зудтар бунёд шудани бинои баландошёнаи манзили дастрас садҳо муштариро ки солҳост мунтазири хона ҳастанд дубора умедвор кард. гулчера каримова яке аз онҳоест ки сохтмони ин бинои баландошёнаро бесаброна интизор аст. 4 сол аст ҳар рӯз ин ҷо меояд ва мепурсад ки кай хонаи онҳо омода мешавад. ҳоло аз як дастури шаҳрдорӣ хурсанд шудааст. соли 2014 самгузор ҳастем. бо сабабҳои маълум ё номаълум инаш беҳтар буд сохтмон кардем вақф монад. агар ҳозир ба кор даромадааст дидем ки кор карда истоданд умед дорем. шаҳрдори душанбе чанд рӯз пеш аз муштариёни ширкати манзили дастрас хост маблағи боқимондаро пардохт кунанд то сохтмонро зудтар ба поён расонанд. дар ҷаласа ба самгузорон расонида шуд ки агар онҳо самгузории худро давом надиҳанд корҳои сохтмонӣ пеш намерод. ин нуқта ба онҳо фаҳмонда шуд. дар баробари гулчера садҳо муштарии дигар ки хона надоранду иҷора мешинанд хурсанд шуданд. гапҳои хеле хуб гуфтан аз тарафи намояндаҳои ҳукумати шаҳр пешниҳод карданд ки аз як тараф кор пеш намеравад. хуб мешуд ки ҳукумат дастгирӣ мекунад, он пудратчиён саҳми худро мегузаранд ва хуб мешуд ки мардум ҳам маблағи боқимондаи худро ки дар баъзеаш супоридааст баъзеаш насупоридааст оварда супоранд. ҳар чӣ қадар мо тезтар маблағро яъне ки супорем ҳамон қадар кор пештар меравад. сохтмони биноҳои истиқоматии тарҳи манзили дастрас соли 2013 бо кӯмаки молии ҳукумати душанбе шурӯъ шуд ва қарор буд 2 сол баъд хонаҳоро ба соҳибонашон аксаран зиёиён биспоранд. қисми аз пули хонаҳоро худи муштариён месупоранд. вале кор тӯл кашид, сохтмон ҳам ба кундӣ пеш рафт. баъзе аз саҳмдорон аз тарс хостори бозпас гирифтани маблағҳои пардохтаашон шуданд. баъзеҳо ба дари рӯзномаҳо рафтанд ки додашонро ба мақомот бирасонанд. аксарият хонаҳои худшона фурӯхта маблағ бурдану дар суратҳисоби сохтмони манзили дастрас гузоштанд. ин акнун аз соли 2013 то имрӯз 5 сол мешавад ки аксарият онҳо иҷоранишинанд. ба гуфтаи мақомот 70% хонаҳои манзили дастрас муштарӣ дорад. пардохти маблағ барои хонаҳои нав тибқи ин барнома тадриҷӣ аст. тарҳи манзили дастрас яке аз тарҳҳои шаҳрдори душанбе дар замони раҳбарии муҳаммадсаид убайдуллоев буд. шаҳрдори душанбе ин тарҳро барои бо хонаҳои арзон таъмин кардани аҳли фарҳангу ҳунар, омӯзгорону табибон ва дар маҷмӯъ кормандони буҷавӣ роҳандозӣ кард. онҳое ки дар душанбе иҷоранишин буданд ва орзуи хонаи хусусӣ доштанд дар тарҳ ҳалли мушкили худро медиданд. агарчи умедашон барои пайдо кардани хона камтар шудааст, аммо мегӯянд чоре ба ҷуз аз сабр надоранд.